Bu kapsamda Birleşmiş Milletler'le Раджаб Таyyip Эрдоган раиси ҷумҳурии Туркия ва Владимир Путин президенти Русия дар нишасти аввали ҳафтаи ҷорӣ дар Сочи ваъда доданд, ки ҳамкориҳои тарафайнро шурӯъ аз энерживу сайёҳӣ то кӯмакҳои хориҷӣ афзоиш медиҳанд. Равобити раҳбарон пас аз он сард шуд, ки Эрдоган Москваро бо пуштибонӣ аз дархости Украина ба узвият дар НАТО ба хашм овард. аммо таҳлилгарон мегӯянд, натоиҷи нишасти Сочи аломати қавии он аст, ки раҳбари Русия барои коҳиш додани равобит бо Эрдоган омода нест. من باوری دارم پوتین نمیتواند اندیشه آن را که اردوغان را از دست میدهد قبول کند. آنها پروا ندارند که اردوغان در روابطش با کشورهای غربی و نهادهای غربی چی کار میکند. آنها بیشتر به آن توجه دارند که با اردوغان چگونه همکاری را به راه مانند و در بسیار بخش‌ها همکاری میکنند. мақомоти Русия рӯзи чоршанбе таъйид карданд, ки Туркия ҳамроҳ бо Русия ва Қатар ба 6 кишвари африқоӣ 1 миллион тонна ғалла хоҳад дод. тибқи созишнома Туркия ғалларо орд мекунад. Туркия инчунин барои бозори худ аз Русия ғалла мегирад. аммо таҳлилгарон ҳушдор медиҳанд, ки Москав метавонад аз ин созиш барои содироти ғаллаи дуздидашудаи Украина истифода намояд. ин нақзи таҳримҳои байналмилалӣ аст ва нигарониҳо дар мавриди аз ҷониби Туркия риоя нашудани иҷрои таҳримҳои зидди Русияро ба миён меорад. таҳлилгарон мегӯянд, бо ташдиди таҳримҳо Туркия барои Русия боз ҳам муҳимтар мешавад. дар Туркия миёнаравҳои зиёде ҳастанд, ки ба манфиатҳои Русия мисли харидории мол аз ғарб, аз ҷумла маҳсулоти асосӣ ва дигар молҳо кӯмак мекунанд. дар нишасти Сочи Путин ва Эрдоган ҳамчунин таҳдид карданд, ки тиҷорати дуҷонибаро аз 70 миллиарди феълӣ ба 100 миллиард доллар зиёд намуда, аз ҷумла Туркияро ба як маркази минтақавии тақсими гази Русия табдил диҳанд. аммо иддаи асоибназарон мегӯянд, чунин иқдом талошҳои муттаҳидони ғарбии Туркия барои қатъи интиқоли энержии Русия ба бозорҳои байналмилалиро халалдор мекунад. раҳбарони Русия ва Туркия ҳамчунин нақшаҳои ширкатҳои русӣ барои сохтани реактори дуввуми ҳастаӣ дар Туркияро баррасӣ карданд. ملاقات در سوچی به شبه نشان داد همکاری‌های میان روسیه و ترکیه زیاد شده است و هر دو طرف به همدیگر ضرور میباشند. آنها همکاری و گفتگو را ادامه میدهند و شماره باب‌های این کتاب همکاری‌های مسکو و انقره به طور قابل ملاحظه افزایش یافته است. бархе аз таҳлилгарон мегӯянд, амиқтар шудани ҳамкориҳои иқтисодии миёни Русия ва Туркия ба равобити Анкара бо ҳампаймонҳои ғарбии он, ки мехоҳанд Москваро дар инзиво қарор диҳанд, таҳдид мекунад ва эҳтимолан умеди онҳо ба канда шудани ҳамкориҳои наздики Эрдоган бо Путинро барбод медиҳад.